баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ омили мустаҳками оилаҳо дар Тоҷикистон аст. Чунин зикр шуд дар ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ-фарҳангӣ таҳти унвони Оила ва маърифати ҳуқуқии Оиладорӣ дар ҷомеаи муосир дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. Чорабинӣ дар майдончаи варзишии донишгоҳ бо иштироки омӯзгорон ва муҳассилини ҳамаи факултетҳо ҷараён гирифт. тавре зимни суханрониҳо зикр шуд қабул гардидани барномаву стратегияҳо ва консепсияҳои давлатӣ дар самти таҳкими заминаҳои меъёрии ҳуқуқии оила, аз ҷумла кодекси Оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон барои солҳои 2021-2030, консепсияи рушди оила ва ғайра нишонаи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат дар самти таҳкими пояҳои ҳуқуқӣ ва иҷтимоии оила мебошад. оила худ як ҷузъи хурди тамоми давлату ҷомеа мебошад. Сарҷамӣ, ҳамдигарфаҳмӣ, меҳрубонӣ, иттифоқ будан ҳама аз оила бунёд меёбад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2015-ро соли оила эълон намуданд ва тамоми халқу миллати тоҷик азиз будан ва асоси тамоми пешравиҳо будани оиларо дарк намуданд. дар чорабини донишҷӯён бо намоиши либосҳои миллӣ, омода кардани хӯрок, хӯриш ва дигар намуди хӯрданиҳо аз худ маҳорати баланд нишон доданд. Бояд гуфт ки дар ин муассисаи олии таълимӣ омӯзгорон ба соҳибкасб гардидани муҳассилин таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, ба онҳо маърифати оиладорӣ, муҳимияти оилаи солим дар ҷомеа ва ғайраро меомӯзонанд. Зеро маҳз дар оила зиндагии инсон оғоз меёбад. маҳз дар он одамизод муҳаббат, эҳтиром, хурсандӣ ва меҳрубонӣ меомӯзад. аз ин рӯ оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф шудааст. дар интиҳои чорабинӣ аз ҷониби дастаи ҳунарии чеҳранамои донишгоҳ барномаи рангин пешниҳод шуд, ки ба қалби иштирокдорону омӯзгорон шодӣ бахшид.